миллати хиратманду солори мо бар аҳримани ҷангу куштор бо ақлу заковати худ пирӯз шуд ва мактаби бузурги сулҳофарӣ ва ваҳдатсозиро бино гузошт. ваҳдат ин қудрат аст. ҳар ҷо ки сухан аз ваҳдат равад, ҳатман нақши шахсияте дар сарҷамъию муттаҳидии он ҷамъият ё қавму миллат зикр мешавад. ваҳдате ки пас аз ба даст овардани истиқлоли давлатӣ мардуми шарифи тоҷикистон ба он комёб гардид, ба андешаи сиёсатмадорон ва коршиносони сатҳи байналмилалӣ як падидаи комилан нодири сиёсӣ ҷиҳати сохтмони давлати миллӣ ва ҷомеаи шаҳрвандиву демократӣ ва аз лиҳози арҷгузорӣ ба арзишҳо, махсусан воло гузоштани ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд дар ҷаҳони муосир маҳсуб мешавад. ваҳдат на танҳо шоҳсутун қудрат аст. ваҳдат қудрати миллат аст. аз ҳамин нуқтаи назар ҳамаи кишварҳое ки рӯ ба тараққӣ ҳастанд ё кишварҳое ки рӯ ба инкишоф ҳастанд, аз ҳама зиёдтарак кӯшиш менамоянд ки дар кишварашон ваҳдат мавҷуд бошад. яъне аммо кишварҳое ки саргаҳи ба даст овардани истиқлолияти сиёсӣ ба низоъҳо бархӯрд мекунанд, ин кишварҳо бештар ба қадру қимати ваҳдат ҳамчун арзиши аслӣ бояд расанд. аз ин нуқтаи назар ҳар он дастоварде ки мо имрӯз дар тоҷикистони азизамон дорем, инро мо бечуну чаро бояд вобаставу пайваста ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон донем. ин масъала воқеан масъалаи ҷиддӣ ҳаст, барои он ки дар дунё бисёр кишварҳое ҳастанд ки рӯ ба ваҳдат оварда буданд, аммо сарвари сиёсием надоштанд ки худи ваҳдати онҳоро амалӣ кунад. масъалаи дуюм масъалаи сарварии сиёсӣ аст. яъне сарвари сиёсие ки дар саргаҳ ё ин ки дар пешоҳанги ваҳдати миллӣ аст. аз нуқтаи назари илмӣ бояд як нафари шуҷоъ бошад, як нафаре бошад ки худи иродаи оҳанин дошта бошад. ва худовандам шояд ки ба сари миллати мо нафареро овард ки ҳам иродаи оҳанин доранд, ҳам қариб то 40 солагӣ дар байни мардум тамоми пастию баландии зиндагиро медонистанд аллакай. ва аз нуқтаи назари равоншиносӣ рӯҳияи мардумро дарк мекарданд. таҷрибаи сулҳофарии мардуми тоҷик собит сохт ки ғояи ваҳдату башардӯстӣ ва фарҳангсозиву ватанпарастӣ муҳимтарин унсури андешаи миллии тоҷикон мебошад. хушоянд аст ки имрӯз ҳар як нафар сарфи назар аз пешаву касб ва шуғли доимӣ ба ваҳдат ва ҳамдилии мардум фикри тоза ва назари нек дорад. ҳар як кас дарахте мешинонад ки ӯ дарахт дар як сол як бор мева медиҳад ва дарахте ки асосгузори сулҳу ваҳдати мо бунёд кардааст, ин дарахти ваҳдат аст ки ҳар рӯза самари онро мебинем ва аз меваҳои он мечашем. раҳми парвардигори мо омад, нури ҳақ бар диёри мо омад. ҷанги бунёд сӯзи мо бигзашт, сулҳи бунёдкори мо омад. ташаккуру офарин ба ваҳдатофарини мо, ба наҷотбахши миллат, пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки нақбҳо сохтанд, роҳҳо сохтанд. чун кафи дасти ту шоҳроҳат аз душанбе то бадахшон, аз канори суғду хатлон дар кафи дасти ту меронанд, дар кафи дасти ту метозанд, дар кафи дасти ту ҷорист сели мошинҳо, фавҷи дарёҳои мошин. пойгоҳи давлататро карда кавшер, бастакори нақби анзоб, бастакори нақби шаршар, бастакори чормағзак, бастакори геси роғун. мо мардуми фарҳангсолори тоҷик кӯшиш аз он мекунем ки он ваҳдати шоиставу он ваҳдати офариндае ки наҷотбахши миллат эмомалӣ раҳмон тавонист ки мардумро ба сулҳу салоҳ биёрад ва ҳамеша ободкориҳои ҳаррӯзаи шаҳрро мебинем ва аз он як дилгармие ба худ касб мекунем. тавониста бошем мо низ ки дар қатори ободкунандаҳои манзилу кӯчаву дарухонаи худ саҳмгузор бошем. сиёсатшиносон ва намояндагони фанҳои дигари ҷомеашиносӣ бар он мӯътақиданд ки дар ба даст овардан ва пойдор мондани ваҳдати миллии тоҷикон нақши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон нақши калидӣ аст.
воқеан омӯзиши равандҳои сиёсӣ ва тазодҳои глобалӣ возеҳ месозанд, ки дар шароити вазнини сиёсиву иқтисодӣ бунёд гузоштани ваҳдат ва нигоҳ доштани он кори сангин, ки на ба ҳар роҳбари сиёсӣ муяссар мегардад. Аммо иродаи устувори сиёсӣ ва ҷаҳоншиносӣ, ғайрату ҷасорат ва фитрати сулҳофарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон даст дод, ки сарфи назар аз буҳронҳои шадиди сиёсиву иқтисодӣ дар ҷомеаи вақти Тоҷикистон кохи ваҳдат бунёд гардад ва мардумро дар атрофи арзишҳову муқаддасоти миллӣ сарҷамъу муттаҳид намояд. ҳар он чизе ки дар кишвари мо рух дод, масалан як ҷанги таҳмилӣ ба миён омад ва дар садсолаҳои охир ҳамин хел воқеаи рух надодааст, ки як шахсияти харизматикӣ, як сарвари сиёсӣ, як нафар метавонад ки кори масалан садҳо ҳазор нафар одамро осон кунад. Ин вобастагӣ дорад ба шуҷоат, ғайрат ва дониш. се масъалаи хеле муҳим аст, ки худованд на ба ҳар кас инҳоро медиҳад. яъне ки дар касе ки ҳамин се сифат бошад, вай метавонад ки сарвар шавад, сарвари харизматикӣ шавад, вай метавонад ки мардумро аз дунболи худ бубарад, вай метавонад ки масалан равандҳои ҳувиятсозиро тезонад, вай метавонад ки иқтисодиёти кишварро баланду боло барад. яъне ки роли шахс дар таърих хеле гуногун аст. қайдҳо ҳам дар ин масъала, фаҳмишҳо ҳам ҳар хел ҳастанд. аммо дар ҳолате ки мо ҳастем, ман чанд мисол оварда метавонам, ки воқеан дар ҳамин раванди ҷанги шаҳрвандӣ ки дар кишвари мо рух дод, хоб ҷойгаҳ ё ин ки мақоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат хеле баланду боло ҳаст. шумо тасаввур кунед, ки бо як ғайрати шуҷоат ба ҳамин кишвари Афғонистон, ба як қишлоқе ки бо номи Хосдеҳ ҳаст, ки дар вақти ҷанг парвоз карда рафтан худаш, ин як қаҳрамонӣ буда мушаввар буд. дар ду кишвар ҷанг буд, ҳам дар кишвари мо ҷанг буд, ҳам дар ҳамсояи кишвари Афғонистон ҷанг буда. хоб барои баргардондан пеши алангаи ҷанги шаҳрвандиро гирифтан, масалан бисёр як шуҷоати калон нишон додан ҷаноби олӣ ва ба ҳамун ҷо рафтан. ва ҳамин шуҷоатмандӣ ва ҳамин бузургии сарварии сиёсӣ буд, ки ҳатто Аҳмадшоҳи Масъуд ва дигар намояндагоне ки дар ӯ ҷо буданд, барои онҳо ин масалан худ як такони ҷиддӣ дар мафкурашон буд. як бузургии як шахсияти дар симои ҷаноби олӣ, бузургии як шахсиятеро диданд, ки онҳо ҳамаш мафтуни ин бузургӣ шуда буданд. донишмандон ва коршиносон бар он назаранд, ки ҷиҳати пойдор мондани ваҳдати миллӣ ба сифати андешаи миллӣ, эътироф кардани тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ифтихор аз ҳуввияти миллӣ ва пос доштани арзишҳои инсонсоз, махсусан ваҳдати дилҳову ҳамгироии андешаҳо омили хеле созгор аст. ваҳдати миллии тоҷикон ин тавоноии кишвар аст. ваҳдати миллии тоҷикон ин пешравии тоҷикистони азиз аст. ваҳдати миллии тоҷикон ин шинохти як кишвар дар арсаи байналмилалӣ аст. барои ҳамин мо бояд имрӯз кӯшиш кунем, ки дар раванди таълиму тарбия аз мактабҳои таҳсилоти ҳамагонӣ сар карда, аз оила сар карда тои дараҷаҳои дигаре ки мардум таълим мекунанд, мехонанд, бояд ки дарси ваҳдат, дар ҳамун дарси сулҳ, ҳамин дарси ваҳдат аст, дар моҳи сентябр мешавад. ин дарси аввали кушодашавии соли хониши нав бошад ва ин ҳам ҳамин хел ҳам ҳаст, ки дар кишвари мо ҳар сол хоб президенти муаззами кишварамон дарси 1 сентябр хоб дарси сулҳро дар ин ё он донишгоҳ ё донишкада мегузаронанд ва аҳли зиёд дар ӯ ҷо ҷамъ мешаванд ва хоб пешниҳоду дигар чизҳое ки ҷаноби олӣ пешниҳод мекунанд, барои амалӣ кардани онҳо иштирок мекунанд ва ваҳдат барои ҳамаи мову шумо мисли ҳамон обу нону замин аз ҳама арзиши зиёд дорад. мо истиқлоли давлатӣ ва ваҳдати миллиамонро танҳо дар сурати пойдору устувор нигоҳ дошта, ҷомеаи худро ба як ҷомеаи мутамаддин табдил дода метавонем, ки агар нақшаву ниятҳои оғоз кардаамонро бо заҳмати аҳлонаву содиқона вусъати дучанд бахшем. сарзамини бииштосоямонро сидқан дӯст дорем ва пайваста саъй кунем, ки ватани маҳбубамонро ба як гӯшаи ободу пешрафтаи сайёра мубаддал гардонем.
шукр гӯем ки ба чунин рӯзгори орому осуда расидаем ва сулҳу собот ваҳдати миллиро ҳамчун дастоварди азизтарини халқамон ба монанди гавҳараки чашм эҳтиёт кунем. имрӯз иттиҳоду ягонагӣ ва ваҳдати миллӣ, маърифату огоҳии сиёсӣ, худшиносиву худогоҳӣ ва эҳсоси ватандорӣ барои ҳар як фард аз ҳарвақта бештар муҳим аст. имрӯз мафҳумҳои истиқлол ва озодӣ, ваҳдати миллӣ, сулҳу собот, тамомияти арзӣ, ободии ватан ва созандагӣ на танҳо ҳамчун ғояҳои умумимиллӣ пазируфта шудаанд, балки ба ҳайси қуднамо дар тафаккури мардумамон ҷой гирифтанд. мо наслҳои имрӯзаи тоҷикон ки масъулияти бузурги тақдири давлат ва миллатро ба дӯши хеш гирифтаем, халқамонро ҳамеша дар муттаҳидин нигоҳ дорем ва ба бунёдкориву созандагӣ раҳнамун созем.